салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз ман мехоҳам ҳамин канали влога ба шумо тавсия диҳам. як оилаи тоҷик дар мусофират гӯем дар ҳамин як шаҳри Россия зиндагӣ мекунанд. дар хонаи частнӣ гӯем, дар хонаи заминӣ. ҳама хел влогҳои уютни, влогҳои хонагӣ, ҳар хел рецептҳои гӯем нағз дорад дар каналаш. сайру гашт, ягонҷо тамошо бо кӯдакҳо. баъд дар каналаш бо ҳар хел киртадӯзӣ, дӯзандаҳои духтарак, ҳар намуд киртои хушрӯ медӯзад, платиҳои фасон медӯзад, киртои тоҷикӣ, лубои намуд гӯем, чизе ки шумода дар кор бошад ба шумо духта через почтаи Россия метавона ки равон куна. ин ҳама хели киртои фасон медӯза. баъд бои духтарак дар Арифлейм кор мекуна. дар инҷа ҳар хел духиёи занона, ҳар хел тональни кремо, шампун, ҳар намуд чизи рӯзгор ҳам ҳастай. ссилкаи каналша ма дар таи комментария закрепит мекунам. духтаро дроен подписатсия кунен, тамошо кунен. ма умедворам ки ба шумо писанд меояд. влогош беҳад влогҳои нағзанд, чизои гӯем дар кориян, дар каналаш чизои нағзай. баъд мо инҷа дальши давом медиҳем влоги худмона. влоги имрӯзаи ма сар мекунам намин ай субҳона. ма субҳона да камтар кӯдако дам пурре кардам. гуфтанд молочный чиз мумкин нест ай кӯдак ки дандонша кандагин. камтар картошка пурре кардамшон. баъд мевагӣ камтар анору хурмо. анору хурморо ки намехӯранд кӯдакои ма, ҳамин пуррея хӯрданд, тамом. инҷада баъд дальши гӯем заниматсия кастам қати кӯдак. қатиш ҳар хел бозиё, ҳар хел гӯем чизоя мехонем, ҳар хел домик ҳарчи вай мекунем, соз мекунем. баъдаи гӯем завтрак ҳами хел кӯдако қати авора мешаванд то соатҳои 11-ра. баъд хеста уборкаву рубочина гӯем, баъд авқоти обеда уже тайёрӣ мебинем. намехел ҳар хел расветгоя, ҳар хел квадрат, кругли, ҳар хел чизоя ёду дестам кӯдак да. пешуқа интересоваться намекард, ҳозир камакамаки уже интерес пайдо кардай. мебиёра худаш китоба нишон метия. ба ҳамун лавзи худаш чизе мега гӯем. ба инаи китобам китоби нағз буда, ай фикс прайси 199 рубл гирифтагӣ будам. чӣ қадр китоби нағз буда барои кӯдакакҳои камтар фаҳмишон нағз боша. ва яй нағзай гӯем. шумоам барои кӯдакотона гирем, беҳад китоби хубай. ба инҷада духтаро шавҳари маҳози ай кор омадан. камтар гӯшт овардан. гӯшт дар хона тамом шудагӣ буд. ма гуфтам гӯшти устухондор биёрем ки чанд қашид хомшӯрбо накардем. хомшӯрборо ёд кардем гӯем. ҳозир ман ин гӯштоя майда мекунаму устухоноша ҳамаша як хомшӯрбо мепартом. намехел духтаро гӯшти амхали розови гӯем вайш гӯшти свежияй. ма пеш гӯшт мегирифтам, гӯштшинос набудам рости гап. гӯшти сурха гирӣ уже гӯшти канай, гӯшти ки намехел светаш розови боша, намин свет боша, гӯшти свежияй. ваяй мулоими хушрӯ мебиёяш. авқода андози хомшӯрбода гӯем чи авқот кунӣ ба маззаи хушрӯ мулоим биё, дарав мулоим меша, мепаза. гӯшти сурх боша, гӯшти уже сиёҳтар шудагӣ боша, дер мепаза, сахти бизи ба источни нест ранги гӯшти амхали вайда розови. баъд ҳозир ман инҳои намак мекунам, иноша халденик мегирам. ин шаҳаку вай мепартом, хомшӯрбо мепартом. ҳама устухоноша ман як бора мепартом. ҳамиха устухон баровард, ҳамаша ман меандозам. ҳама гӯштоша ҷудо накардам ки гӯшти аделна наандозам. ҳамин устухоноя гӯем қати гӯштоша андозам. вақти ҷӯшида бисёр ки ҷӯшид вай мешава, уже гӯштош ҷудо мешава. ма бисёр меҷӯшонам хомшӯрбоя.
ози ина маак вай мекунам барои бега ҳапартоф тестам ози намедунам соат ба фикрам ки 2 ози мепартомаш меҷӯша ҷӯшидан мегира як 2-3 соат тайёр кашид киштан мемонамаш ба тарафҳои бегаҳда дигар чизоша меандозам хеле як сар меҷӯша хаф меброра духтаро чихеле ки медонен намеоям ҳамаша хафои болошам мегирам ки овош тозаи хушрӯ биёя махсул мекунам намеё ҳамаш чиркай айдарон устуғон меброя киҷо меброя ҳамаша чанд қай хаф меброр ман мегирам устуғон худаш дим тоза якаки хушрӯ қати амин об меҷӯша вай мешава гӯшташ мулоим кишид баъд дигар чизоша меандозем ози як ин ки барои бегаҳ кадестам ози гӯшташ ки пухт намемонам меиста ози як пирогча пухтанемаку чанд рӯз шид ман худам магазин набаромадам рости гап ки ягон чиз барои торт гирам имрӯз хостам ам хел просто пирог ами чизе ки дар холодильник ҳаст ҳамин якта пирогча пазам рецептои тамошо кардам рости гап ин дар корай вай дар корай гӯям чизое ки дар рецептои дар интернет дидам наёфтам дар хона гирифтам ами хел ай пеши худам дар амин як стакан вай шакар 4 тухм як стакан орд аввал як стакан шакара ба 4 тухм задам баъд сода дохтам ним қошиқча уксус аралаш карда баъд кефир дохтам бо як пиёла дигар рӯған дохтам як стакани дигар ки шакар дохта гирифтам аммо стаканкати бо орд дохтам ҳама хеле венчикати аралаш кардам ами листамда гӯям ҳамаша рехтам противнымда ози мепаземак намедунам таваккал чӣ хеле ки биёям хеле пеши худам чизеро ёфтам андохтам рости гап ба фикрам ки яка бамаза мешава инҷа кӯдакои ман нигоҳ доранд тортик гуфта мегӯм ин пирогай намефаҳманд мегӯянд тортик бачаам инҷа шитаи ждат карда кай мепаза гуфта ҳол як кор сар накардӣ уже ино ваян интизора кай уже тайёр мешава бинем гуфта чӣ мешава кухни майдаи ин духовкаи ман овардам дар чӣ мондагиём дар амин хонаи ҷои хоб мондагиём дар болои устали нозия вақти пухтан мегирем дар замин мемонам ки розеткаш ваяй калтай ина духтаро пироги ма тайёр шид рости гап падём накард барое ки бачаи ма дарам пеш истод ҳар 1-2 минут баъд ҳуиш кард намонд ки ҳамин падём тия хай мешава 4 тухм кати кардам худам оқа бисёр накардагӣ будам ки падёми баланд тия инами хел ма болошта сахарни пудра чошидаму буридамша амхе ранги пирожни беҳад ширинаки бамазаи воздушни омадагиай маълуме ба фикрам ҳамахе кадагардата паздиву мубайнша кремшакиву баъд гӯем фасоншкини беҳад торти бамаза мебиёя инака ҳамахе кӯдакон мехӯранд ҳамахелам беҳад ширини бамазаи барои субҳона агар тайёр кунӣ нағзай ки шавҳарам хӯрда дидам мегӯянд занак ҳар саҳар барои субҳона ҳамахеле тайёр кун гуфтам майли намахел духтаро шумоям тайёр кунем осонакай инҷа духтаро бегаҳ шид мода намозои шом гузаштай ози ман пиёзоша қати болгарский перес андохтам камтарак меҷӯша баъд картошкаша меандозам як 10 минут инош меҷӯша ма баъд картошкая меандозам гӯшташам хеле ҷӯшида мулоим шудай мағзои дуруни устухонош буромадагия ростига ҳама хел рӯғанӣ шидагия ки намедонам акира мегӯй ки рӯғанаш рехта ҳама хел болош рӯғани ғавз дора устухона намедонам ба фикрам ки бисёри баъд андохтам рӯған доштан жир доштан ҳама хел се рӯған омадай оз ино камтар ҷӯша баъд
два яки меандозам. Баъди картошка камтарак уже қариб пухтан ба якта помидора меандозам. Помидор дарав мепаза, майда реза мекунам меандозам, ба маза мекуна шӯрбоя. намихел хонада зелен набуд. Шавҳарма гуфтам зелену помидор гирифта биёем. Помидорам тамом шуда. гӯштошти доштега стағона уже болимаки хушушде гӯшти вай фикрам ки ё гови ёш буд ё ба қачаи ёш буда ки ам хел дарав гӯшташ пухтак долгаям наҷӯшондум ма шӯрбоя. ам хел духтаро наҳози вай камтар мулоим шуда гӯже пиёзои мақати болгарский маку картошкая меандозам. ягон мумкин як подписчикам навист ки ягон мумкин келинакои ёше ки шавҳар мекунанд мумкин наметавонанд ҳар хел авқотҳое када вай мекунанд. ам хеле рецептҳои падхутан гирем мебинанд ёд мегиранд. марҳамат барои он одамое ки намедонанд мақсад наметавонанд када тамошо кунен ёд гирем беҳад бамаза мешавам. хел чӣ хеле ки ма кадам ам хел кунен. беҳад шӯрбои бамаза мешава. шӯрбои идона мешава. то қалами ида хиёл мекунам ами шӯрбо бамаза ҳай. ки ман ам хел бисёр меҷӯшонамаш ки вай шава ҳам хеле бамаза шава ранги шӯрбои идона. шӯрбои ма қариб тайёр шуд. ман тезака якта вай помидор майда када меандозам. шавҳарам овардан зелен ма гуфтам вай гирем гашнич гирем қати укроп гашнич наёфтиян то қамин вай буда зелен буда ба ангури сиёҳ гирифтян то қа зелен амин вай пиёз байна хали шоколадку барои кӯдакоро уже коробкаша кушода гирифтан ай вай дасти дадаш. печенюшка шоколадка намедонам ака номуша чиайра. ҳамин хевози ма якта помидор майда када меандозам. баъд ҳамин зелена майда мекунам ака. агар ки гашничи вай мебуд нақстар мешид не ки наёфтиян афсӯс. баъд нони гарм пухтам боиҷа ма духтаро. нони хунук буда ки бо гуфтам шӯрбо кати нони гарм пазам беҳтара нақстарай шикаста мондам ки хунук шава. озяй духовка гирифтам бо дигароша пухтестам. خلاصه گپ که دخترها شوربای ما تیار شد. پمیدورشم انداختم، زیلینم مایده کردم. به حد شوربای با مزه شدگی. طبق ما میکشم برای که طبق удобнее هم تیز خنک میشود. ببینید خیلی ملایم شده، از توقناش داشتیسه، اما خیلی بسیار که جوشاندین. اگر که خام شوربا کردنشتین بر وقت در گوشت پرتوین و دخترکوی که نمیدونن ولی ممکن یکم کس نویسه که همین شوربایی که کردن نمیتونه گفته و دخترکوی که نمیدونین چی کردن اما خیلی بر وقت گوشت اندازین که جوشه ملایم میشه از 3-4 ساعت مونین باید دکده جوشه اما خیلی بعد دیگه چیزش اندازین. و خلاصه گپ دخترها امروزه ویدیوی ما هم خیلی ایسر تا بگه بودم درونی کخنی گذاشت که بشنی دندان نادیر در کدیسه نمیدونم باید بود که برده نشان دادن در کار نقص خوردن نتونستیسته. امروزه ویدیوی همینجا ما با آخر میرسونیم. نصیب انشاءالله با
пага ба шуморо ягомчи видео кардана сар мекунам. Хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда сарбаланду хунообод бошед.